диққат кунед. Шумо представ кунед ки ҳамин хуҷанд шумо душанбе рафтанед мошин қатӣ. Не ки шумо мегӯед ки ман вақт надорам ки бензин заправка кунам. То куҷо мерасед? То душанбе рафта мерасед? Не. Раҳ ба рафта наоборот вақт унад бисёр вай мемонед. Дар роҳ мемонед, бо маҷбуред ки ягонҷо канистр гирифта бензин кофта гардед. вақте ки мо одама мегӯем ки хон 1 сол ба кори 5 соли дигаро натиҷаша ба даст мебиёрӣ, вай мегӯяд ман вақт надорам. ин айнан монанди ҳамон шофёре ки мегӯяд ки ман душанбе рафтанам саросӣ меам, бензин рафтам ба вақт надорам. Не ки на самом деле 1 сутка вақташ нест мешавад. Барои ҳама агар ки одам хонад, майни сараш тез мешавад. Скорост мышлениеш, фикронаш, скорост тез мешавад. баъзе бачаҳо бинед ягон задача мемонед пешаш ба ҳис намекунад, наметод ҳал кардан, суткаҳош қатъи фикр мекунад. баъзе бача бинед скорост мышления, острота ума ҳамаи хел тез аст ки ҳамин масъала пешаш мемезад, на тебе ҳал кардан